Калонтарин конкурс дар таърихи Тоҷикистон ва дар таърихи дунёи қадим, аз аввал то охир, танҳо ва танҳо барои мардуми тоҷик. Нафароне ки асабошон хароб аст, аз конкурс хибоб аст, пул надоранд, хоҳиш мекунем, ки ҳамин видеоро тамошо накунанд. 11 адад Лексуси 450 гибрид истеҳсоли Япония, як адад Хаммери истеҳсоли Амрико соли барои 2015, се адад мошини Тойота Ланд Крузери Прадо, як адад Лексуси рангаш сиёҳ соли барои 2012, 20 адад мошини Зефира, як адад Лексуси 570 дар конкурси мо, 17 мошини Мерседеси Е-класс. Ҳамчунин дар конкурси мо ширкаткунандагон як адад мошини знакиш инагирӣ. Боло ин қадар мошин дар конкурси мо бо як гала портер ба хотири шумо. Хуб, бинандагони азиз, ба хотири он нафароне ки тангенро дӯст медоранд, нимта танген дар конкурси мо. Тӯҳфаи асосии конкурси мо ду адад самолёт қати лётчикош. Балони ҳамин самолёт кафидагиай, не ки як насос дигар дар конкурс мемонем. Се хонаи сеҳуҷрагӣ дар диёри Душанбе ба тамоми лавозимоташ ба хотири шумо. Бобои Худороматин мегуфт, ки он нафарое ки бемеҳнат даррав соҳиби пулу мол мешаванду бой мешаванд, бо даррав камбағал мешаванд. Ба ҳамин хотир ба ҳаматун меҳнати ҳалол барои кор таманно мекунем.